дар урфият ҳунар зар аст ва ҳунарманд заргар аст мегӯянд. Шахсе ки соҳиби ҳунар аст ҳеҷ гоҳ хор намегардад. Анвар Рӯзиев яке аз ҳунармандони номдори шаҳри Турсунзода мебошад. Ҳарчанд бисёриҳо ӯро ҳамчун варзишгари номдор эътироф мекунанд, вале ӯ асосан ба касби дуретгарӣ машғул аст. 4 сол боз мо ина маҳфили кандакорӣ кушодагием пушти осорхона ба я қариб 40 нафар шогирдом наврасон дорем ҳамун касба асқут кунанд ёд гиранд. И касби падарам дуретгар буда. Ай падарам ман ҳамун чиза асқут кардам. Анвар Рӯзиев ҳамчун дуретгари бо таҷриба дар баргузории ҳама гуна чорабиниҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ маҳсули дасти худро ба намоиш гузошта соҳиби чандин медалу ифтихорномаҳо гардидааст. Номбурда ин ҳунари мардумиро ба дигарон низ талқин намуда, бештар аз 40 нафар ҷавонону наврасонро дар ҳамин ришта тарбия менамояд. Шумо шогирд доред? Я қариб 40 та шогирд дорем. 40 нафар шогирдо ина ози иҷаям хондан сертификат гирифтан дар Русия рафта бо уҷадаям бо зиёдтар хондаистам бо зиёдтар касба асқут кардаистам. яке аз ҳунарманди дигаре ки бо Анвар Рӯзиев якҷоя кор мекунад ин Рӯзи Маҳмад Қурбонов мебошад. ӯ дуторсоз аст. من همینطور چهارماه ساختگیه دستش ایتوت کارکوش همش ایتوته خودم ساختگی تاری بکی نیست که فقط شما تار می‌سازید که دیگر اسباب‌های ملی تار دو تار رباب دایره همین تاری که دستتان به هست چند سوم ارزش دارد؟ اگه من حاضر خیلی به گوزنم اگر 250 سر شده تا 500 خیلی دیگه خیلیش هم هست مثلا صدف مانده چکنید خیلی قیمت‌تر میشه. рушд додани ҳунарҳои мардумӣ ба хусус ҳунари дуретгарӣ яке аз арзишҳои миллӣ ба шумор меравад. дар шаҳри Турсунзода на фақат ҳунари дуретгарӣ балки даҳҳо номгӯи ҳунарҳои мардумӣ рӯз то рӯз рушд меёбад.